салом алейкум тамошобинон созен нағзен саломатиё хуба як нуқтаи савдо ёфтам бовар кунед ҳами қадар борошон арзонай ҳам нижни билё ҳам халат ҳаманам хеласино чизе ки дар корайтона марамат рақамашон аст ҳам дона доранд ҳам обтови ҳозима нархи донаша гап мезанам обтовиша бо метонен хичонкати гап занон кунен бозори корвон тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза мешава чорум қатор марҳамат рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунед халатои фасон диден двойкои хушрӯ аз 130 сомон халат сар мешава то 160 сомона фақат ҳамиш дарозаш бурук надорад дига ҳамаш бурук доранд ҳамқа хушрӯай духтаро сифаташон да гап нест марҳамат иҷада бо дигар моделҳоям ҳастай метавонен биёен бо айпеш бинен ё ки нависен мефаҳмонатона мана доставка доранд чӣ хеле гуфтам аз 130 сомон двойка ҳами халат сар мешава то қиматаш 160 сомон ҳамаи размерҳо ҳаста доставка доранд рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен бо ҳамроҳи хучунам суҳбат шавем двойкачои хушрӯтон ёфтум духтаракои азиз марҳамат бо нархоша намеген арзони арзон мана двойкан чорчикчоошон катян иҷада дутта моделай ҳамаш бо расветка дора аз ҳар душам чандтаи расветкош ҳастай 40 сомон бовар мекунен 40 сомон марҳамат барои савдо мегирен барои хутон мегирен нависен ё ки биёен бозори корвон тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза чорум қатор рақамашон ҳаст дар рӯи экран касе омада наметона бинависен хичон шумода доставка мекунанд ҳози сезони ласинаву брижа омадагиай духтаро бисёр мепурсанд марҳамат нарх навоша аз як нуқтаи савдома шумода мефаҳмонам бовар кунен арзонай баъд сифатошон хубай аз 25 сомон сар мешава то 50 сомона ғав сакакан чанд модел доранд мана нигоҳ кунен чӣ фасонанд доставка доранд рақамошон ҳаст дар рӯи экран бинависен мефаҳмонанд тона доставка ҳаст бозори корвон тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза чорум қатор барои маълумоти бештар муроҷиат кунен тамошобинони азиз духтаракои хушрӯ як нуқтаи савдо ёфтам бовар кунед ҳами қадар пижамои хушрӯ ҳами қадар моделҳои фасон нархошон нархҳои арзон дар иҷа пижама аз 50 сомон сар мешавад то 110 сомона пинюар бошад аз 35 сомон сар мешавад духтаро қимат 75-80 сомон мана хушрӯгиша бинен беҳад моделакои фасон бисёр доранд ҳам пижама ҳам пинюар баъд ваёи хушрӯ доранд комплектҳои фасон доранд ҳатман биёен айпеш тамошо кунен омадан наметонед бинависен хичон дар ва как доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза духтаро чорум қатор чӣ хеле гуфтум касе омада наметона нависа хичон доставкатон мекунанд интихобшон ҳамқа бисёрай духтаро пушаймон намешавен ҳам такпушошон арзонай ҳам интихобшон зиёдай комплектҳои фасони хушрӯтон ёфтагим духтаро ҳамаш бренди финишу камилаяй ҳамқа хушрӯан сифатошон моделоша бо намеген моделош бо аҷои бот марҳамат нархошон аз 60 сомон сар мешава то 120 сомона ина каседа дар кораи нависен дар ва как доставкатон мекунанд бозори корвонай тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза духтаро чорум қатор хушрӯгиша бинен мана марҳамат размеро модело фасоно чӣ намуд дар корай гап занед доставкатон кунам ё ки биёен айпеш бинен ҳам дона доранд ҳам обтовӣ қай пижамо хушрӯай духтаро бори новинка омадай нигоҳ кунен 80 сомон ғав сакакай материалаш хушрӯай ина 80 сомон бо аз ино расветка ҳаста аз ин моделшам расветкаош ҳастай ина каседа дар кораи духтаро метавонен муроҷиат кунен дар ва как доставкатон мекунанд ё ки биёен айпеш тамошо кунен бозори корвонаиҷа тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза чорум қатор бовар кунен дар иҷа ҳами қадар интихоб васеяй аз 50 сомон сар карда шумо пижама меёбен аз 35 сомон сар карда пинюар метавонен ки харидорӣ кунен хулас беҳтарин интихоб дар анами нуқтаи савдо